I missed my flight. How can I get another ticket? I missed my flight. How can I get another ticket? парвозамро аз даст додам. чигуна метавонам чиптаи нав бигирам? салом алайкум дӯстдорони Englishkada. умедворам ки тансиҳату бардам ва саломат ҳастед. ин севумин дарси мо дар мавзӯи фурӯдгоҳ мебошад ва имрӯз мо боз якчанд ҷумлаҳои дигарро марбут ба фурӯдгоҳ таҳия намудем. пеш аз оғози дарс обуна шудан ва пахш кардани зангуларо фаромӯш накунед, то ки аз аввалинҳо шуда аз барномаҳои мо огаҳӣ пайдо кунед. Let's get started. I missed my flight. How can I get another ticket? I missed my flight. How can I get another ticket? парвозамро аз даст додам. чӣ гуна метавонам чиптаи нав бигирам? Why am I being body searched? Why am I being body searched? далели бозрасии бадани ман чист? яъне барои чӣ бадани маро кофтуков мекунед? How long is our flight delayed? How long is our flight delayed? таъхири парвозамон чӣ қадар аст? Does the airline provide appropriate service during the flight? оё хизматрасонии хатсайри шумо ҳангоми парвоз муносиб аст? How can I get to Moscow's flight gate? How can I get to Moscow's flight gate? ман чӣ хел метавонам ба баромадгоҳи парвози Москва равам? I want to take or I want to carry this handbag on board. I want to take or I want to carry this handbag on board. ман мехоҳам ин ҷузудони дастиро ҳангоми парвоз бо худ бигирам. Please change my seat from a window seat to an aisle seat. Please change my seat from a window seat to an aisle seat. лутфан ҷои маро аз канори тиреза ба роҳрав иваз кунед. Please give my daughter, my wife and me 3 seats next to each other. Please give my daughter, my wife and me 3 seats next to each other. лутфан ҷои ман, духтарам ва ҳамсарамро канори ҳам бидиҳед. Has flight number blah blah taken off? Has flight number blah blah taken off? оё парвози шумораи фалон парвоз кард? Could you give me a blanket and pillow, please? Could you give me a blanket and pillow, please? оё метавонед барои ман пӯшиш ва болишт бидиҳед? Can I have more tea, please? Can I have more tea, please? лутфан барои ман каме бештар чой мерезед? Excuse me, I can't find my baggage on the carousel. My baggage is not on the carousel. ҳолатҳое мешавад ки шумо ҷомадонатонро дар чархи гардон пайдо карда наметавонед, аммо рақами сумкаатон ҳамроҳатон аст. шумо метавонед ба назди масъулон рафта аз ду ҷумлаи боло истифода бурда дар бораи ҷомадонатон пурсон шавед, яъне ба онҳо мегӯед ки бахшиш ҷомадонамро дар чархи гардон пайдо карда натавонистам, ё ки борҷомаам дар рӯи чархи гардон нест. How much is left to our flight? How much is left to our flight? то вақти парвоз чӣ қадар вақт монд? Where is the exit? Where is the exit? роҳи баромад дар кадом тараф аст? Where can I get my suitcase? Where can I get my suitcase?
аз куҷо метавонам борҷомаамро бигирам? Is the flight blah blah on time? Is the flight blah blah on time? Or is it delayed? Or is it delayed? оё парвози фалон дар вақташ мерасад ё дар он таъхир аст? Do you want a window seat or an aisle seat? Do you want a window seat or an aisle seat? оё шумо ҷой дар назди тиреза ё роҳрав мехоҳед? Where is my flight gate? Where is my flight gate? Gate ё ки баромадгоҳи парвози ман дар кадом тараф аст? I want to take my suitcase. I want to take my suitcase. ман мехоҳам ҷомадонамро тег яъне нишона бизанам то гум нашавад. Life vest, oxygen mask, emergency exit. Life vest, oxygen mask, emergency exit. камзулчаи наҷот, маскаи нафаскашӣ, баромадгоҳи таъҷилӣ. Flight delay, flight delay. Gate change, gate change. Flight cancellation, flight cancellation. таъхир дар парвоз, ивази гейт ё ки ивази баромадгоҳ, қатъшавии парвоз. хуб тамошобинони азиз, видеои мо инҷо ба охир мерасад. агар ягон савол ва ягон пешниҳоде бошад ҳатман дар комментария нависед ва агар видео ба шумо маъқул шуда бошад пахш кардани лайкро дариғ надоред. боқӣ саломат бошед.